салом алейкум. Дар бораи ҳасад гуфта мебинам дар сураи Қул аъуду би рабbil фалақ омадагиае. Мегӯям ку паноҳ меҷӯем ки дар сура мегӯяд ку мин шарри ҳасидин иза ҳасад. Аз бадии ҳасадхоре ки вақте ки ҳасад мехӯрад. Аз бадии ҳасидин яъне ки одамои ҳасадхӯранда иза вақто ки ҳасад хӯрд. Яъне ки ҳасадхӯранда бар инсон зарар мерасонад. Мисол ки ҳасад мехӯрад ба инсон, ҳасадхӯранда аввал ба худаш зарар мерасонад. Чӣ гуна ба худаш зарар мерасонад? Даруни инсон ҳамун ҳасаде ки мисол мехӯрад ку ба касе, ҳамун ҳасад инсони ҳасадхӯранда даруни инсона мисли дар ҳадиси пайғамбар омада, дар зери ҳар як ояти Қуръон бо ҳадиси пайғамбар омада, ҳадиси пайғамбар омада. Дар зери оят ҳадис омада ки ҳасад даруни инсонро мисли даруни инсонро нест мекунад рафта рафта, чуноне ки оташ ҳезумро хокистар мегардонад. Ана ҳамон гуна даруни инсон рафта рафта саломатиашро аз даст медиҳад. Узвҳояш якеаш аз паси якдигар, яъне ки чӣ мешавад, бемор мешаваду одамро ба бемориҳои ҳар гуна гирифтор мекунад. Одами ҳасадхӯр ҳамин мешавад. Лекин ба он одаме ки ҳасад мехӯрад, ба он таъсир мекунад он инсоне ки агар худашро ҳимоя накунад, мисол бетоҳрат, бенамоз, мисол аз худованд дур бошад, ба онам таъсир мекунад ҳасадхӯр ба одаме ки ҳасад мехӯрад. Лекин агар одаме ки худашро ҳимоя мекунандагӣ бошад, мисол ки бо худованд робитаи мустаҳкам дошта бошад, ҳасад таъсир намекунад. Лекин одами ҳасадхӯрда худаш зарар меёрад, ки дарунша нест мекунад рафта рафта, саломатиша аз даст медиҳад. ҳасад хӯрдан ин як чи аст, феъли бадди инсонӣ аст, ки аз таъсири олами шайтону ҷинну олами ғайриинсонҳо мешавад. Инсоне ки ба шайтону ба олами ҷин робита надошта бошад, ҳеҷ гоҳ ба касе ҳасад намехӯрад. Беҳасад зиндагиашро мебарад. Надошта бошад мисол хона, надошта бошад либоси қиммат, надошта бошад ягон мисол ки чӣ мегӯянд боигарӣ, тилло, нуқраву зарзевар, ҳасад намехӯрад, шукрона мекунад. Мегӯяд ку шукр кун ки неъматат афзун шавад, вар накунӣ аз дастат берун шавад. Бояд шукрона кунем. Дар ояти Қуръон омадаги ку шукргузорӣ кунед, худованд неъмати шуморо зиёд мегардонад. Шукр ки накардед, пас аз ҷумлаи ношукрҳо дар назди худованд ҳисобида мешавем. Бояд ки доим шукргузор бошем, на ин ки ҳасадхӯр. Як кас хона кардааст, ош шавад, хона дорад, ош шавад, худованд насибаш гардонад. Як кас мисол ки мошин дорад, мошина хariдад, ош шавад, худованд насибаш кунад. Ин хел бояд гӯем, мошоалло, баракаллоҳ, табаракаллоҳ гӯем, на ин ки ҳасадхӯр. ҳолонки ҳасад инсонро худашро нест мекунад, на ин ки он инсоне ки дар муқобили ост. Он тақдире ки худованд ба ӯ додааст, хонаи хуб, мошини хуб, шавҳари хуб, ҳамсари хуб, фарзандои мисол итоаткунанда, чӣ мегӯянд, падару модарро эҳтиром мекардагӣ. Ҳасад бояд нахӯрем, бояд ки мо дуо кунем ки худованду ба мо инчунин некиҳои дунёро ва қиёматро насиб бигардон. Дар ояти Қуръон омадагӣ аст ку аъузу биллаҳи минаш-шайтонир раҷим раббана атина фи дунья ҳасанатан ва фил ахирати ҳасанатан ва қина азабаннар. Мегӯем ки бори худоё, атина биде ба мо фи дунья дар дунё ҳасанатан некиҳои дунёро ва фил ахирати ва дар охират ҳасанатан ва дар қиёмат некиҳои қиёматро ва қина азабаннар ва аз оташи ҷаҳаннам. Қина яъне ки наҷот диҳ, моро аз оташи ҷаҳаннам наҷот диҳ. Мо мегӯем худованд хубиҳои дунёро ба мо насиб гардон ва некиҳои қиёматро ва мо аз оташи ҷаҳаннам наҷот диҳ. Ин гуна бояд гӯем. Ба ҷои он ки ҳасад хӯрдан, бояд ки ин дуоро доим дар намозҳоямон, пас аз намоз мисол ки таом мекунем мегӯем, вақте ки рӯза мекушоем ин дуоро бояд гӯем, вақти рӯзакушоиамон, дар вақти рӯзакушоӣ нигоҳ кунед, ду одам се одам, мебахшед, се одам дуояш беҷавоб намемонад. Дуои падару модар дар ҳаққи фарзанд, дуои мазлум дар ҳаққи золим ва дуои рӯзадор дар вақти рӯзакушоиаш. Се инсон дуояш беҷавоб намемонад. Ва ду инсон хурсандӣ аз ин дунё ва қиёмат, мисол як хурсандиаш дар ин дунё ҳастай ва як хурсандиаш дар вақти худовандро дидан. Хурсандӣ дар ин дунё вақте ки рӯза мекушояд. Аз ҳама хурсандӣ зиёд инсон дар вақти рӯзакушоиш мисол хурсанд мешавад, вақте ки аҳамияти як қурти аввале ки оба менӯшед ку ана ҳамон аҳамияти чӣ хел аз гулишо мегзарад. Ана ҳамин хурсандӣ аст, ки
الحمدلله میگه که روزم رو به آخر رسوندم، روزم رو پیش خداوند میسو گرفتم و روزم رو میکشیم. انا این وقت یکم قلتی آب گرفتن میسو فرو بردن ان حالا انسان خورسندی است میکنند. این یک خورسندیش در این دنیا از همه خورسندی که боло меистад дар ҳаёти мо, аз ҳама болои ҳамаи боло бигем қиматбаҳо ин вақти рӯзакушоӣ аст. хурсандӣ мо бо хурсандӣ дар қиёмат вақти дидори Аллоҳ таоло. ду то хурсандӣ дорад инсон дар ҳаёташ. як хурсандӣ дар ин дунё вақти рӯзакушоӣ, якум қулти обро нӯшидан ҳис мекунад. аҳамиятин ҳис мекунед. ман аҳамият метиҳам, ҳис мекунам. шумо аҳамиятин дар вақти рӯзакушоӣ якум қулте ки мекунед дигар хел мегузарад аз гулӯятон. و وقتی خداوند رو در قیامت دیدن این خورسندی اون دنیا هسته. خب لایک подписаться و پلیز فراموش نکنید. می‌دارم